салому вақт бахайр. ба барномаи навбати ҷаҳон дар ҷаҳоннамо бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. дар ин барнома Николас Мадуро, президенти Венесуэла ва ҳамсараш Силья Флорес, ки аз сӯи Амрико рабуда шуданд, дар доргоҳи федералии ноҳияи Манхэттени шаҳри Нью-Йорк ҳозир шуданд. дар мурофиаи аввал алайҳи Мадуро ва Флорес расман иттиҳомоти марбут ба наркотерроризм, нигаҳдории силоҳ ва маводи тарканда парванда эълон карда шуд. президенти Венесуэла Николас Мадуро ва ҳамсараш Силья Флорес бо амри президенти Амрико Доналд Трамп аз ҷониби нерӯҳои амрикоӣ боздошт шуданд. Мадуро ва Флорес дар терроризм, нигаҳдории силоҳ ва маводи тарканда муттаҳам карда мешаванд. рӯзи 4 январ Делси Родригес эълон кард, ки Венесуэла ба мустамликаи ягон кишвар табдил намеёбад ва соҳибихтиёрии худро дифоъ хоҳад кард. вай ҳамчунин озодии Николас Мадуроро талаб намуда, ӯро ягона президенти қонунии кишвар номид. хотиррасон менамоем, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 150 ҳавопайморо дар амалиёти зидди Венесуэла сафарбар кард. ҳавопаймоҳои амрикоӣ системаҳои дифоии ҳавоии Венесуэларо нобуд карданд, то нерӯҳои вижа дар чархболҳо тавонанд Мадуроро дастгир кунанд. тафсилоти бештари ин хабар дар нашрҳои баъдӣ манзуратон мегардад. ҷаҳон дар ҷаҳоннамо ба ҳофизи маҳмадалӣ.